дар ноҳияи балхӣ ва ноҳияи восеъ зиндагӣ мекунанд. ман пешниҳод мекунам ба шумо ки фурсат ёфта ба ҳамон муассисаи таълимии лӯлитаворон ки дар ноҳияи восеъ аст як бор аз наздик рафта бо вазъ ҳолати таълиму тарбия ва вазъи донишандӯзӣ ҳам кӯдакон бевосита шинос шавед. мо кӯдаконе ки дар мисоли як ноҳияи восеъ агар гап занем иштироки фаъолона дар ҳаракати олимпӣ доранд, ҳатто аз ҳамин табор дар мусобиқаи бокс дар ҷои якум барома сатҳи ҷумҳурӣ дар ин дар расонаҳои хабарӣ эълон ҳам шудагӣ буд. таваҷҷӯҳ зиёд аст, иштиёқи хондану таълимомӯзӣ аз ҷониби волидайни ҳамин кӯдакон ҳам зиёд аст. агарчанде ки дар дохили синфхонаҳо ҳолате мешавад синну соли кӯдакон номувофиқатӣ мекунад, зеро баъзеҳо дертар ворид шуданд. новоста аз он кӯдакони лӯлитавор зеҳнияти хубтар доранд, аз рӯи таҳлиле ки устодонашон мегӯянд, як бор гуфтан аз худ мекунанд. як бор масалан шеъри абёте ки ёки маводе ки барои онҳо барои мутолиаву аз нав баёни фикр медиҳанд, бисёр як моҳирона корбарӣ мекунанд, қобилияти хуб доранд. мо инора бевосита кор мекунем дар фаъолияти корӣ. мо ҳеҷ гоҳ аз мадди назарот дур намемонем. ташаккур.